Ассалому алейкум дӯстон бардарон тамошобинони канали Аҳли Ютуб хуш омадем ба канали мои канали Қодиров Сайбирҳон. Бардаро гоҳи фурӯшай гоҳи карпат гусоладор гусолаш ғинаҷин наоро ҳатман тамошо кунед. Подписатсия лайка бижахен дастгири шумои пешраимоз аввал дараҷа лайка бизанен, подписатсия ҳатман бикунед то ки дига бардаро бибинанд. Бардаро гусолаш навзоидаga гов навзоидаga где-то я ҳафтина ширесай ай наор наброем ҷӯшидан ҳама тарафша нишон метем. Карпати тоза чанд литр шир метен саҳар бега 10 та зиёд метад 10 тишта гарантия бардаро да саҳар бега 10 та 5 та саҳар 5 та бега машона широ нишон метем то бардаро синаш ина бардаро синаша бибинед хеле рости адати вообще шатазанӣ надора. ҳозир ма ҷӯшидан ҳама тараф нишон метем. ина бардаро адати шатазанӣ вообще надора ҷӯшиданша. Ина гусолакш бардар чу. Чума чук. Ина бардаро гусолакш фарбеча. Бардаро сеюм гусолашай. ҳозир ма дандон пандонша нишон метем шумо да ҳама тарафша нишон карпат бениёд гоҳи хуба хеле адати шатазанӣ надора гарантини гоҳай бардаро. Кадом мегира раҳмат мега. Ина бардаро гусолакш ай ба қачакои нағз бухои нағз рафта я бардаро ина калаш сафед бениёд ба гусолчаки хубай ғинаҷин ина пуштша бардаро ҳозир мо ира дандонша нишон метем шумо тамошо кунед ай наор наброин ҷӯшиданша нишон метем ё дандон шои кӯя мира. Ина бардаро сеюм гусолашай се та гусола кадага ина сеюм гусолашай дандоноша би катай сарштебасай. Ина бардаро диден дандонша ҳозир мо ира ҷӯшиданша нишон метем шумо бибинед. Биё ҳуиште гусолаша улум ки ина бардаро гусолакш макида хоҳай фровард. Ина бардаро ҷӯшидесай бардар тамошо кунед осон ҷӯшакай чи намегина поша пеш намекуна худаш тоқа ина ягон касири қабилаги нест бардар ина банд ина гусола ина гол бардар кадом бигира раҳмат мега бардар саҳар бега ҳамосон ҷӯшай 10 литр шир саҳар бега мета ба гарантӣ мадод бардар авқот чапте ошам ҷӯшидандагӣ бо ширша мефурора. ина бардаро ягон кас намехапа худаш тоқа бардар меҷӯша хеле адати шатазанӣ вообще надора гоҳи гарантия. Басай бардаро дичочой ҷӯшида нав дичочи ина бардаро дидесен шира дичочам тамом нашида. ина бардаро ина диҳои дичоча ҷӯшиде саҳоям ҷӯшида хоҳ ина бардаро ай дичоч нигоҳ немқа шир дод ай дичоч ҳозираша ина осон ҷӯшак кадом бигира раҳмат мега бардар ақима бисёр бардаро гов гирифтага раҳмат гуфтам. ина бардаро бо ини чочуша бинем чихи шири хушук дора басак тамом. ина бардаро шириш тоза шидагай шириш ғавс бардаро ин амирӯз гусолаш айтаи пош гирифтам бандиш задан 10 литр шир саҳар бега додесай ҳозир мо ира қашаш ҷӯшидем нишон додем барои шумо. бардаро нархи рамо 17,000 сомон гуфтесем бо муомила дора дастафка дора. номрои ман 911 21 72 10 литр шир да гарантӣ шатазанӣ вообще хеле шатазад ва зурат хурдан ҳама чита ҷавоб мегем бардаро 10 литр шир мета нарх 17,000 сомон. номрои телефони ман 911 21 72 худо нигаҳбонатон касби кори ҳаматонда барор мехоҳам. ай ма гоҳи хуб шаб бигиред мигзор.